тамошобина нигоҳ кунед духтарако аксара аксияш рафтистай ин нуқтаи савдора аллакай чанд бошед шумода тавсия додагим марама духтаро боз ҳам новинкаҳои фасон овардагиян метавонен омада харидорӣ кунед марҳамат беҳад борошон арзона чӣ хеле медонен ина бо нигоҳ куненда либосҳои мактабиам овардиян юбкаҳои фасон кофта мана хел маечко сарафанчико хулоса нархҳои беҳтарин бори туркиву бори ваяй бишкекай мана марамат ваяшона бинен пижамошона бинен аксия кардагиян чанд сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор шумо аз 10 дарвоза биёен нақстаракай нигоҳ кунен вақте 10 дарвоза мебиёен мегарден духтарако анами нуқтаи савдо беҳад бурои арзон доранд аксия кардагиян арзона боз ҳам арзонтар кардагиян марама духтаро биёен то 10 сентябра аксияи калон рафтеста ин нуқтаи савдода иҷода нижни биллиё доштан тез набор мегирифтум да хотиртон боша духтарако ина ҳозир нигоҳ кунен мактаби овардагиян ҳамин қадар буракҳои фасон анам хел маечкои фасонакшон медонен 15 сомон 20 сомон фирминьёш ана марҳамат касседа дар корай барои савдо мегирен барои фарзандотон мегирен ҳатман биёен бинен харидорӣ кунен нархҳо 15 сомон 20 сомон инаи қисм ҳамаш 20 сомонае тараф боша 15 сомона иҷода бо топикошам ҳаст мена такшо топикошам ҳаст марҳамат аз топика метавонен харидорӣ кунен топикотон чанд сомай ина нигоҳ кунен топикои хушрӯве ки 30-40 сомонай иҷода 15 сомон будае мана марҳамат тамошобино нархи арзон марҳамат омада харидорӣ кунед бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-10 дарвоза 4 қатор ин 4 қатор биёен духтаро инам хел анами нуқтаи савдоя иҷа нижни биллиё доранд баъд ози мактабиам овардагиян мана марҳамат ёра бинен духтаро ҳамқа хушрӯчаянами двойко медонен аксияи калон кати пешниҳод шудестай бурд мекунен ина марҳамат биёен барои фарзандотон бихарен размеро ҳамаш ҳастай нархаш ҳамагӣ 20 сомон шудагиай мана духтаронаш ҳастай писаронаш ҳастай мана қисми поёна бинен ҳамаш духтарияй гилоша бинен чихел хушрӯчаяй баъд қисми болора бинен бачагияй двойкаян нархошон 20 сомон размерош чихелан ҳамёра 1 сола то 8 солара размер меёбен аз анами хел двойкачо тамошобино марҳамат успед кунен биёен харидорӣ кунен анами двойко духтаро боз ҳам аксия шудагия нигоҳ кунен 40 сомонай ина марҳамат 40 сомон баъд як чиза ҳозимаш модам мефаҳмонам хушрӯ гӯш кунен духтаро иҷода тез аксия меравад аётон боша иҷа ма пинюарои фасона 40 сомӣ 50 сомонӣ мондагиём пинюарои аҷоиб хушрӯра бо азуда арзонтар мондагиём тез аксия мекунанд баъд як чи дигар тамошобино ки бисёриё мебиёянд бозор суроғаи ҳаминора намеёбанд мисол ирияда бисёрай мебиёянд ами одама хича намеёбанд нархи қиматтар мехаранд як аз очаям одамон гуфта ҷои мора видео кардагиян гуфта қиматтар мефурӯшанд баъд барои ҳавай ҷора ки наёфтен мегӯянд ки дига нарх мегӯяну мерем дига нархай духтаро ина омаден 10 дарвозаи Тилобозор духтаро байни 9-10 ин 4 қатор биён 4 ё 5 одамена 6 одаман ҷои Муҳаммадалӣ бигӯен нишонтон метиҳанд ина меёд донада 40 сомонай обтовида боз ҳам арзонтар мешудай марҳамат и гапора барои чӣ гуфтам барои ҳамин савдогар гуфтанд ки бисёр жалба шуд аз ҳисоби ҳамин муштариё барои ҳавай ман ин суханора шумода гуфтам ки вақте омаден ҳамин ҷои Муҳаммадалӣ гуфта инами 10 дарвоза бидроен 4 қатор 6 одамай биёен хича бинен харидорӣ кунен пижамаҳои большмерка бисёр мепурсанд духтаро нигоҳ кунен бори чандум шид ма шумора инами моделора тавсия метиҳам инами нуқтаи савдо биёен ҳам арзонай ҳам интихобшон зиёдай нигоҳ кунен аксия то 10 сентябрай ҳамин чизи 150 сомонае леки ҷа 85 сомоная инамишам большмеркая дига цветошам ҳаста дига цветошам ҳастай мулоимаки хушрӯе дора мулоимаки хушрӯе ҳастай ки боварӣ дорам ки махлутон меша бурукоша бинен кушотаки фасон духтагиай дига
расветошам беҳад хушрӯ. Мана азӣ мехоҳен, азӣ мехоҳен 85 сомонӣ. Ана баъд нигоҳ кунед. Ини моделам ҳам хушрӯ. Аз инам расветка дорада? Аз инам расветкош ҳастай 85 сомон. И тройкая я? Ана хе тройка ҳаст, аз инам расветка дора. Иам 85 сомон. Марама дӯстони азиз, бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9-ум 10-ум дарвоза биёен, 4-ум қатор. Ина чизе ки мебинен иҷода акция кати пешниҳод шудагай. Леки дӯстони азиз омаден ҷои Муҳаммадалӣ пурсен, барое ки дигар ҷора ёфтен ин нарх нест, баъд гумон мекунен ки аз аминҷа харидагиену дигар нарх шумода пешниҳод кардагианд. Ина марама духтаро рақамошон ҳаст, суроғара ки наёфтен хачонда занг занен мефаҳмонанд. Ана акция у мана акция. Духтаро да ётон боша анамин намуд пинюарора ман абор гирифта будам. Бовар кунен минута тамом шуда буд, бисёри омада наёфтанд. Ина марамат бори навда омадай расветка дора. Расветкош кати омадагай. Духтарако маҳқултон мешава 50 сомон. Ина ин намудуш 50 сомонай. Ира бинен ишам чихо хушучай. Ана ин моделош бошад 45 сомонай. Марҳамат ина се модели фасони дигаш 45 сомони. Дар кортон бошад духтаро борои фасони хушрӯ ҳатман инами нуқтаи савдо биёен беҳад арзонай. Бори чандум шид ман иҷара навор мегирам. Аллакай медонен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10-ум дарвоза. Духтаро байни 9-10 мешава 4-ум қатор. И акция то 10 сентябр давом дора. Успет кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен. Мана барои савдо агар гирен арзон мешава бо барои савдо. Агар бисёр гирен бо ягон сум арзон мешава. Марама духтаро ҳами 10-ум дарвоза ки дир омаден духтаро инам хе гарден 4-ум қатор 6-ум одам айда ҳам қабурошон арзона. Ина биёен ҷои Муҳаммадалӣ гӯен нишонтон бития барои ки ҷо бисёрай ба намиёвен ҷошона. Ина арзони арзон духтарако нигоҳ кунен. Пинюарчикои фасон чанд модел омадай. Медонен 45 сомонай. Марҳамат каседа дар корай 45 сомон. Бо аз бисёрш расветка астая. Якум сифаташ мана марҳамат беҳад хушрӯ дидена 45 сомон. Марҳамат духтарако каседа дар кор биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 10-ум дарвоза. Байни 9-10 мешава 4-ум қатор 6-ум одам айда. Ина марҳамат нигоҳ кунен ҷои Муҳаммадалӣ гӯен нишонтон метиҳанд. Нигоҳ кунен духтарако ира бинен интихоба охи чихе зиёдай 45 сомон ҳамаги барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен духтаро успет кунен то 10 августай то 10 сентябрая то 10 сентябрай и акция марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен. Ина духтарако бисёр хоҳиш карда буден. Нигоҳ кунен ма шумода ҳозир як нуқтаи савдоро тавсия метиҳам. ҳама намуди калготки, голфи, ласина арзона. Ина барои мактаб метавонен омада барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен. Ина биёен харидорӣ кунен. Нигоҳ кунен ҳамё 20 сомона на. Инамё 20 сомонан донада 25? 20 сомон оптови 25 сомон дона. Ина ин 600 деная я. Ина расветкош кати нигоҳ кунен. Размеракошам размерои нағзай сифатош беҳтаринай 25 сомон ай донада. 25 сомон оптовиш бо арзон мешава. Ини хеле ласинои чанд сумай? Иам 25 сомон арзон ай тамошо бино ира то 50 сомон аям ҳастай мисол нархаш. Леки иҷада ина 25 сомон биёен харидорӣ кунен. Ана баъд ин хеле абманка ҳастай. Нигоҳ кунен хушрӯай плотнаи фасонакай зард мешава вақте мепӯшӣ. Хулоса нархи и боша 25 сомон ай 25 сомон. Ана баъд голфико ҳаст. Голфикотон чандай? Ана хе голфико ҳаст хушрӯво 15 сомон. Ана баъд 200 дена калготкиёи 200 дена ҳастай 15 сомон 15 сомон. Ана 120 дена ҳастай чанд сомай? 120 дена 10 сомонай. 70 денаям 10 сомонай. 70 денаям 10 сомонай. Не хеле голфикоям 10 сомонай. Тамошо бино дидесте на борошон чихе хушрӯай арзонай ай 10 сомон сар меша. Бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёен. Медонен байни 9-ум 10-ум дарвоза мешава. Ина биёен байни 9-10 4-ум қатор ҷои Маҳмадалӣ гӯен нишонтон метиҳанд. Нигоҳ кунен духтаро оҷа нижни билои асосан лекин ина калготкиву ва либосакҳои мактабиам бисёр овардагианд бо нархи дастрас. Успет кунен биёен харид кунен.
то ҳол манам хеле сарафан навор накарда будам. Духтаро як буракак биненда ҳам турецкиёи фасон доранд. Ҳози аввал туркиёша нишон метам, ино сарафанои дарозанд. Ина дароз ёфтанаш қииндайку. Марҳамат туркиёи фасони оригинал омадагиай дарози хушрӯ. Наворда хушрӯ наомадастай, лекин шумо нависен расмоша партоянд биненда. То размерои калона, то синфои 11 то размер ҳастай. Нарх 280 сомонай. Хитон биёен аз наздик як буракак бинен. Турецки ино 350 кам ягон ҷода нестай. Бовар кунен размерои калони фасон вай моделакои необычный. Мана материалшам беҳад материали навзакакай 280 сомон. Духтаро инчунин бори бишкекам ҳаста. Ина сарафанчикои необычный фасон. Иноям моделои фасон. Иноям качествои зур. Духтаро бовар кунен сифатошон тамоман фарқкунандаай. Баъд моделора нигоҳ куненда чихе необычный моделояй. Ино 150 сомона на то синфи 11 ҳастай 150 сомонай. Бозори Корвон даем ина марамат биёен. Унамро я бурак дастонда мегирем бабучкара. Бозори Корвон даем тамошобино биёен тарафи иқахшучае тарафи Тилобозор байни 9 10 дарвоза даем тамошобино марамат байни 9 10 чорум қатор ҷои Муҳаммадалӣ гӯен нишонтон метиҳан. Ина агар хоҳен доставка мекунан, хоҳен биёен хитон аз наздик. Доставка надоре, на доставка надоранд духтаро биёен хитон. Як бор шумо нами кофточкора биненда духтарако чихе оригиналай турецки фасоно мана марҳамат дизайнои новинка ҳамаш туркияи духтаро. Нархаш 150 сомон. Хеле нарх ягон ҷода нест дӯстони азиз. Марҳамат дар кортон боша ҳатман биёен. Ина 150 сомонӣ харидорӣ кунен. Беҳад арзон пешниҳод кардаган. Баъд сарафанчикошона бинен. Инам туркия оригиналай 280 сомон. Ино сарафанои дарозай, сарафанои қади дароз мепурсанд бисёриё. Мана қадашон дарози хушрӯай то 16 сола 17 сола размер будай. Мана марамат 280 сомон сарафани турки вайш кофточкаш боша 150 сомон турецки. Ана баъд ҳозимашмода чӣ нишон метам? Духтаро аз анами кофта сар карда и тараф ҳамаш бори бишкек оригиналои якм сорташ 90 сомон бовар мекунед. Нами чиз 150 сомонай леки иҷада 90 сомонай. Моделош ҳамиха бисёрай. Ина размерои калон бисёр мепурсанд. Подростковӣ ина биненда размеро ҳамаш ҳастай. Аз ами калон сар карда то майда ҳамаша меёбен. Оригинал материалошам хушрӯ. Нархам нархи дастрас 90 сомонӣ. Ина қисма биненда сарафанчикошам аст. Ина сарафанчикои моли бишкек ина размерои калон бинен чихе удобняк чихе хушрӯчае. Уира бинен фасониша марамат нархи сарафанош боша 150 сомона я бишкек оригиналоша духтаро. Я бор биёенда шумо фасонша моделоша хито муқоиса кунен мефаҳмен ки чӣ хеле качество доранд. Хулоса бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9 10 дарвоза чорум қатор ҷои Муҳаммадулло бугӯяд нишонтон метиҳанд. Ана аксия умана аксия духтарако хушрӯ нигоҳ кунен двойкачои фасони паплин ҳамроҳи брукошона дигар рангу дигар гилошам аста дигар рангу дигар гилошам аста 35 сомон бовар мекунен. Ина марҳамат дар кортон боша ҷои Муҳаммадулло биёен 35 сомонӣ харидорӣ кунен. Ана баъдан анам хел халатико ҳаст бинен чихе хушрӯчаянд. Ино 85 сомон. Аз ҳар яктае ки нишон додастем дигар гилоям ҳаста. Мана марҳамат 35 сомон, 85 сомон, инаш 100 сомон. Мана ин модел бошад 100 сомон. Аз инам айчилаш то 58 размер астай, дигар гило ҳастай. Марҳамат духтаро, иҷада тез аксияҳои калон мешава. 40 сомон, 45 сомон, 50 сомон, ина ҳатто 35 сомона бор ҳастай. Биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 9 10 дарвоза чорум қатор. Ам чорум қатор биён ҷои Муҳаммадулло гӯяд нишонтон метиҳанд. Доставка дорен изни билёра? Инора доставка дорен? Доставка ҳастай марамат.